дар ёдатон бошад, агар одамони нозкаш мегӯянд, ки ноз ахлоти мурғ аст, валекин ин рост будааст. Порӯҳои мурғу уштурро дар ноз дохил мекунанд, ки ин метавонад ба бемориҳои сироятӣ, яъне инфексия, аз ҷумла гепатитҳои вирусӣ, инчунин ба ҳамлаҳои паразитӣ оварда расонад. Ноз ин омехтаест, ки як дозааш баробар ба 3-4 сигор кашидан баробар аст. Ноз дар Осиёи марказӣ ба мисли анъанаи халқ шудааст, ки дар байни халқзабонҳои тоҷик, уйғур, афғон, туркмен, қирғиз, қазоқ, пашту ва дигар вақтҳои охир дар Русия машҳур шуда истодааст ва як баробар давлатҳои дигар ҳам авҷ гирифта истодааст, ба мисли Туркия, Беларусия, Шри-Ланка ва дигару дигар. Состави асосияш маҳсулоти тамоку, махорка, хокистари растанӣ, ахлоти ҳайвоноту паррандагон, элементҳои пайвасткунанда, ки асос гидроксиди калтсий, яъне оҳаки хомӯшшуда дохил мешавад, ва баъзе дӯддорони ноз, хокистари ҳезум, равған ва ҳар намуд приправаҳо ҳамҷоя мекунанд, ки ҳатто як хелаш пешоб мекунад дар ноз. Одамони нозкаш ҳангоми кашиданашон чунин шарҳ медиҳанд, ки ба сӯхтани шадиди лӯпардаидаҳон, вазнини дар сар, оромшавии мушакҳои тамоми бадан, бепарвоӣ, обравии сахт аз даҳон, мазза ва бӯи бад дорад. ҳангоми истифодаи дарозмуддати ноз чунин оқибатҳои вазнин ба вуҷуд меояд: касалии рак дар забон, лаб, ҳалқ, пусидани дандон, вайроншавии асаб, бемориҳои узвҳои дохилӣ, бенаслӣ. Дар бозорҳо ноз ба монанди шарикҳои хурд, чӯбча, хока ба фурӯш меравад, ки ранги асосаш бошад сабзи ифлос мебошад. Истифодаи ноз боиси нашъамандии никотин мегардад, ки ҳангоми аз ҳад барзиёд истифода бурдан ба вобастагии психикӣ, яъне ломка оварда мерасонад. Баъд дар вақтҳои охир нозкашӣ дар байни ноболиғон зиёд шуда истодааст, ки як хелаш аз 13-14 солагиаш сар карда, ки ба инкишофии организми онҳо зарари бениҳоят калонро мерасонад, ки дар воқеъ ба вайроншавии хотира, камақлӣ, нобоварӣ ба худ ва ба чандин бемориҳои дигар оварда расонданаш мумкин, ки худи мактабхонаҳо нақл мекунанд, ки дар мактабҳо нозкашҳо гурӯҳи худро ҷамъ карда дар танаффус рафта ноз мекашанд, ки бо худашон мегӯянд, ки касе ноз мекашад мардак аст, не ки ҳамон одаме ки ҳамин гапа мегӯяд худаш мардиаш рӯже бой додааст. Ки мо агар камтар фикр кунем, ноз ба одами нозкаш зарари саломатӣ, зарари иқтисодӣ, зарар ба насли оянда ва зарари калонаш он чӣ ки чизи ҳаромро истифода мебарад. ҳозир ҳам вақт аст барои партофтанаш ва аз худи ҳозир саломатии худро барқарор кардаву ояндаи дурахшонро барои худ созед.